ассалому алайкум катбонувони азиз. Тарзи таҳияи супи туркӣ. Маводи лозим: 1 дона пиёз, себзаминӣ, сабзӣ, 1 пиёла наск, руб ва адвияҳо. Дар дег 2-3 қошуқ равғани растанӣ мерезем. Пиёз ва картошкаро мезербонем. ба он 1 пиёла наск илова мекунем. Онҳоро ҳам мезербонем. 2-3 дақиқа рубро илова мекунем ва баъдан об мерезем. Сабзиро ранда карда ба оби шӯрбо илова мекунем. Адвияҳо, намак илова мекунем ва 1 дона қанди сафед. ва мегузорем шӯрборо дар ҳарорати паст ба муддати 35-40 дақиқа биҷӯшад. Баъдан бо блендер махлут мекунем ва ба он 50 грамм маска ва пудинаи куфташуда илова мекунем. боз мемолем 5 дақиқаи дигар биҷӯшад. хуб омода шуд. нӯшиҷон. ташаккур ки бо мо будед. ба канали Кулчақанд обуна шавед. худо нигаҳбонатон.